ба ҳама салом. Инак рӯзи дуюми бозиҳои даври чоруми марҳилаи гурӯҳии Лига Чемпионҳо низ ба анҷом расид ва албатта бозии Локомотив ва Ювентус диққати ҳамаро ба худ ҷалб кард ва ин аз он вобастагӣ дорад ки дар вақти бозӣ якчанд ҳодисаи баҳснок рух додаанд. Якум ҳодисааш ин аст ки дар оғози бозӣ Роналдо ниҳоят наздик буд ки то дар Ювентус якум бор аз зарбаи ҷаримавӣ гол занад. Пас аз зарбаи ӯ ва хатогии дарвозабони Локомотив Гильермо, туп қариб дохили дарвоза шуд, аммо ҳамдаст Роналдо Арон Рэмзи аз куҷои нохос пайдо шуд, орон бо як расиш ба дарвоза таслим кард. Бе расиши Рэмзи низ туп дохили дарвоза мешуд, яъне Рэмзи комилан голи Роналдоро дуздид. Ҳодисаи дуюми ин бозӣ бошад, ин аз майдон гирифтани Роналдо дар дақиқаи 82-ум аст. Тренери Ювентус сари ба хулосае омад, ки ба ҷои ӯ Дибаларо ба майдон барорад. Дар натиҷа Роналдо хафа шуд ва вақте майдонро тарк мекард, сари ба ӯ даст дароз кард, вале ӯ салом накарда аз тренер гузашта рафт. Ва оло бошад биёед интервюи тренери Ювентусро баъд аз бозӣ гӯш кунем, баъд аз он албатта ки интервюи Роналдоро. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам, ки ин видео бо ёрии Adin XBet сохта шудааст. Дӯстони мо аз Adin XBet коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Дарро регистратсия кун ва соҳиби бонус шав. Ссилкаи бозиро ман дар таи комментарии ин видео мемонам. Даромади гап бонусо бо промокоди TouchFoot Adin XBet барои одамони нав то 6500 рубл бонус медиҳад. Имкониятро аз даст надиҳед. Локомотив дастаи пурқувват аст. Чиқаре ки интизор будем, бозӣ дар Москва хело мушкил буд. Аммо хуб шуд, ки мо дар дақиқаи охирин ғалабаро ба даст овардем ва пешакӣ ба даври плей-оффи Лига Чемпионҳо роҳ ёфтем. Бачаҳо хуб бозӣ кардам ва ба ин ғалаба арзанда ҳастанд. Голи Рэмзи. Агар Криштиану Роналдо ин кори Рэмзи писанд наомада бошад, пас ин проблемаро худи онҳо ҳал кунанд. Аз нигоҳи тренер даста гол зад ва вазифаи худро иҷро кард ва муҳим нест, ки кадом футболбоз гол зад. Ман хурсандам, ки он гол зада шуд ва ба мо имкон дод, ки аз дақиқаи аввал ба пеш бароем. Аз майдон гирифтани Роналдо, баъзан вақт маҷбур мешавем, ки чунин амали хатарнокро кунам, аммо ин ба фоидаи даста буд. Албатта ман медонам, ки Роналдо дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ карданро дӯст медорад ва ин барои ӯ хело муҳим аст. Аммо бозии дастаро хуб омӯхта ба хулосае омадам, ки ӯро иваз кунам. Ман хафа шудани Роналдоро хуб мефаҳмам, аммо ба инҷо барои ба даст овардани натиҷаи даставӣ омадаем ва имрӯз аз удаи ин кор баромадаем. Ба фикри ман, дар футбол чизи асосӣ ин якдигарфаҳмии футболбозон, тренерҳо ва умуман тамоми дастае бошад. Агар якдигарро ҳурмат накунӣ, натиҷа ба даст намеорӣ. Ман оиди ояндаи Ювентус ҳеҷ чиз гуфтан наметавонам. Умед дорам, ки дар даста аниқ чизе тағйир меёбад. Дӯстон, шумо оиди голи Рэмзи ва аз майдон гирифтани Роналдо чӣ фикр доред? Шояд ба Криштиану дар ҳақиқатан каме истироҳат лозим буд. Хулоса, ҳатман фикри худро дар комментария нависед. Лайк, комментария ва дар канал обнажданро аз ёд набароред. Ва ҳатман ба зангулача зер кунед, ки аз видео ояндаи мо бохабар бошед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаируф. Хай, дар панои Аллоҳ.